ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, аввало сарсухан мо ҳамаи шуморо ба омоди иди Қурбон табрик мекунем. ҳамаи шуморо худованд парвардигор аҷру савоби ин иди Қурбона насиб рӯзӣ бигардонад, баракати зиндагӣ рӯзқирӯзитона зиёда гардонад. ин навори идия бародарон азиз, дар иди рамазона бегай ида мо якта навор карда гибдем. иншоалло худованд насибон кард ки ҳамун дарҳол баъди 10-15 дақиқа моли мо савдо шуд. бегай иди рамазонда баъди ид доставка кардем, роӣ кардем. подписчикони азиз, навори иди мо анами ғинаҷине ки 4 дандони калон дора, 4 дандони калон бировардагия, якта зоидагия, димиш дашкам ша 7 моҳа боло бигъза, шояд ки 8 моҳарам боша. подписчикони азиз, бениҳоят молаки аҳлай масъалаи хурдан аҳлиш ҳамаш кафолат дода меша. гусала калони калон даст нам мезана. подписчикони азиз, хушну навора то ахиша тамошо кунед, дастгиритона фаромӯш накунед. дастгири шумо пешрави кори мои бародарони азиз. лайкотона бизанед, фикр ақидотон дар комментария бинависед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қуғонтепа. рақамои телефон бошад 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. маълумотои мола мегзарем, масалан нарх навоша мегем, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, агар худованд касеро насиб карда боша ин мола харидорӣ кунад, иншоалло ки доставкаш баъда ид меша. агар қариб боша, шояд ки ҳамин рӯзам успед кунем, равон кунем. подписчикони азиз, хуш аҳамият битем мола мол диимзоҳа якта зоидагия димиш дар шикам шад. бениҳоят масъала аҳлай сина паш оз нишон метием. биёд лӯҷина бор дандоноша нишон те. подписчикони азиз, ма масъалаи дандоношам бибинед. 4 дандони калон дорем. 4 дандони калон дорем. подписчикони азиз, ғинаҷина худаш оли нав якта зоидагия. подписчикони азиз, ина масъалаи аҳлишам бибинед. бе ягон камбудӣ халтасинаки хубам дораст. сина полни сафед, 4 чочи обод дора ки ай 4 чочаш клеш мебурояд бародарони азиз. ина ай тарафи қафошам бе пауза нишон метиҳем. ина масъалаи халтасинашам бибинед. подписчикони азиз, ина беҳад халтасинаи хуб дора, беҳад аҳлай мол. бозам такрор шавам бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохта. рақамои телефона я бурга мегем 917 38 98 78. имо ватсап ҳаст, занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, нархи ҳамин моли мо боша 15500 сомонӣ муомила дорад. дар ин нархи гуфтагимон ҳам муомила дорад, ҳам доставка дорад. подписчикони азиз, нархшам иншоалло ки нархи дастрас аст. занг бизанед, харидорӣ кунед бародарони азиз. касоне ки ба шаҳри Бохта қарибанд метавонанд биёнд дар хонаи пешӣ бибинанд. мол бениҳоят моли аҳлай, масъалаи хурданаш зури бадай, молои ноҳияи Қимсангир, рӯзи бозор ай Қимсангир харидорӣ кардагем. подписчикони азиз, ҳамунҷа бародарон хай пирсиданд ягон сум болои биги бите, худорасӣ мо надодем барои ки хотири каналмон ки мо каналмон холи намона баҳри подписчикомон. подписчикони азиз, гироми қадр, дастгиритона фаромӯш накунед, лайкотона бизанед, фикр ақидотона бинависед, сухана хуб ша биге. подписчикони азиз, дар нархи гуфтем гузаштем 15500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. доставкаш ҳисоби канали мо ройгон аст. подписчикони азиз, масъалаи аҳли хурданаш кафолат дода мешавад. бигъзиш 100% гарантӣ дорад ки 7 моҳа боло, бигъза мумкин ки 8 моҳарам боша барои ки хела гусала калон даста мезана. хели 6 моҳа 7 моҳа хел калонам намезана даст. не ки мо 7 моҳа боло мегем, масалан 8 моҳашам нафтасем. шояд ки 8 моҳарам боша ҳисоби гусалара калониш. ё ягон биқай хуб да бордор кардага ҳисоби ҳамои калони гусала ки хушук калони бад мезана. хулоса ки занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охири навор боз я бурга табрик мегем ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро ки дар ғариби мусофиранд, дур аз зану фарзанд, падар модар ватани азизамон ҳастанд. парвардигор барори кор хонободӣ сарбаландӣ насиб рӯзишон гардонад. худованд ризқ рӯзишона зиёда гардонад. ин омадомади ида ба ҳамаи онҳо табрик мекунем ки худованд насиб рӯзӣ гардонад ки ида дар ғарибранд ки бошанд ба хубӣ идчона бигзаронанд. иди Қурбон ба ҳамаи подписчикони канали Бохтар Сити муборак шава. ҳаматона худованд баракати зиндагитона битиҳад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.